ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. дӯстон, ташкилоти Bellator ният дорад ки ба наздикӣ дар Русия турнир гузарона ва чӣ хеле ки медонем UFC ё Bellator дар кадом давлате ки турнир мегузаронанд, кӯшиш мекунанд ки бисёртар ҷангварони кишварҳои наздик дар турнирҳояшон баромад кунанд. ҳамин тариқ чанд рӯз шуд ки овозаҳо пайдо шудааст ки ташкилоти Bellator мехоҳад муҳорибаи варзигари тоҷик Шараф Давлатмуродовро зидди варзигари рус Анатолий Токов дар Русия ташкил кунанд. айни замон ин чиз расман эълон шудагӣ нест, балки танҳо овоза аст. хотиррасон мекунем ки Шараф Давлатмуродов бо рекорди 18-3 муҳорибаи навбатии худро рӯзи 12 сентябр зидди Ясубе Энемото бо рекорди 21-12 бояд гузаронад ва аз рӯи овозаҳо баъди ин муҳориба Bellator омода аст ки бо Шараф Давлатмуродов шартнома баста муҳорибаи ӯро зидди Анатолий Токов ташкил кунад. лекин дӯстон, дар ин ҷо як чизи муҳимро бояд фаромӯш накунем ки ҳеҷ кас намедонад ки муҳорибаи Шараф бо Ясубе чӣ гуна мегузарад ва агар ки ҳатто Шараф дар ин муҳориба ғалаба ба даст биёрад, савол пайдо мешавад ки оё ӯ дар чунин муддати кӯтоҳ худро барқарор карда метавонад ё не. барои ҳамин дӯстон ман фикр мекунам ки мо бояд аввал муҳорибаи ӯро бо Ясубе интизор шавем ва баъд ҳамааш маълум хоҳад шуд. ва албатта ки мо хеле шод мешавем агар ки Шараф Давлатмуродов бо ташкилоти Bellator ҳамкории худро оғоз кунад. дӯстон, худи шумо Шараф Давлатмуродовро дар Bellator дидан мехостен ё не? аллакай шаби 29 август турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ки дар муҳорибаи асосии турнир ду топови ҷангори вазни ним сабук Эдсон Барбоза ва Гига Чикадзе вохоҳанд хӯрд. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов ва президенти AMC Fight Night Камил Гаджиев қарор бароварданд ки ба хотири ёдбуди Абдулманаб Нурмагомедов турнири якҷоя гузаронанд ва худи ҳозир онҳо пресс-конференсия гузаронда истоданд. дар давоми ин пресс-конференсия президенти AMC Fight Night Камил Гаджиев аз муҳорибаи навбатии Нурулло Алиев ва Самандар Муродов хабар дод. аз рӯи суханҳои Камил Гаджиев, акнун Нурулло Алиев бо рекорди 5-0 рӯзи 17 сентябр дар турнири якҷояи Eagle FC ва AMC Fight Night бо рақиби пешинаи худ Кирилл Крюков бо рекорди 8-2 вохоҳад хӯрд. муҳорибаи Нурулло ва Кирилл дар вазни нимёна, яъне 77 килограмм баргузор мегардад. хотиррасон мекунем ки Нурулло Алиев ва Кирилл Крюков бояд ки дар турнири AMC Fight Night 100 вомехӯрданд, аммо бо сабабҳои номаълум ташкилоти AMC ин муҳорибаро барҳам дод. акнун Нурулло Алиев ва Кирилл Крюков рӯзи 17 сентябр дар турнири якҷояи Eagle FC ва AMC Fight Night вохӯрда беҳтарини худро муайян хоҳанд кард. ҳамчунин дар ин турнир боз як варзигари бебохти тоҷик Самандар Муродов бо рекорди 6-0 дар қафас бо варзигари рус Максим Швец бо рекорди 19-3 вохоҳад хӯрд. муҳорибаи Самандар ва Максим низ дар вазни 77 килограмм баргузор мегардад. ва дӯстон, чӣ хеле ки мебинем дар ин турнир аллакай ду варзигари бебохти тоҷик иштирок мекунанд ва шояд ки боз ҷангварҳои дигари тоҷик баромад кунанд. ва аллакай худи ҳозир гуфта мешавад ки ин турнир барои мухлисони тоҷик турнири хеле хуб хоҳад шуд. мо ба варзигарони тоҷик омодагии хуби беосеб ва ғалабаҳои дурахшон орзумандем. дӯстон, ҳатман дар канал обуна шуда зангулачаро пахш кунед то ин ки аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони ММА бохабар бошед. фикр ақидаотонро нависен то боздид хонободу сарбаланд бошед.